салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд пастел ва дастархону полотенсаҳои аҷоибот хушрӯ дар бозори Корвон тарафи Хитой бозор мемондагӣ. Духтарако сити дарвозаи наловӣ кати медурен. Охирш меяд магазин чанд будака? Магазин 370. Духтаро дастархон сар мешавад аз 100 сомона то 600 сомонӣ. Хайр расветкош беҳад бисёрай. Рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. Марҳамат када гап занен. Даставкаам доранд духтарои хушрӯ суроғара фаҳмондагим. Бо сурати адели мепарта конкретни харидору дани полотенсо чанд яй? Ай 30 сомон сар мешавад духтаро то 200 сомона. Ин ё пастела чи? Инаш чи? Ора. 180 сомон духтаро расветкош бисёрай конкретни харидоро бинависен. Бо адели сурати партани бабичко чи? 190 сомони духтаро. Бо онҷода пастел беҳад бисёрай. Духтарако бо ҳастаи махирафо кати полотенсоошон ёрам качисашон хушрӯан. Туркиян духтарои хушрӯйма. Нархошон ай 500 сомон сар мешад то қариб 700 сомона доранд духтаро. Нигоҳ баъди пастелои шамилшунам аҷоиб хушин болош махива нехали ранг полотенса буринай. Бір беҳад калон ҳамаша нархоша гуфта наметунем ба хотире ки духтаро дар магазин одам бисёрай. Ҳамин қадар маълумот метиҳам. Рақамҳои савдогара мемонам. Марҳамат хоҳишмандор.